Ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷиам ва касабардори азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай настроенотон созай дар имрӯза навормада гӯш кинем ки ма дар чӣ рӯй кардагиам ва чира гап мезанем. Мошини майда рӯй кардаги нестане ки як камази фурӯшӣ рӯй кардагиан. Замин астае дар ноҳияи Фархор, замин астае дар ноҳияи Хуросон, хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Ҳисор, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Бухтар яъне ки Қурғонтепа. Квартираҳои арзон астае дар шаҳри Турсунзода, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар ва шаҳри Душанбе. Қизиқи видеора гӯш кинен. Қизиқи видео ҳамия ки аз заминаи 33 000 сомон, як хона астаи 100 000 сомон ва як комната квартира 125 000 сомон ай. Ва дигар чизои арзонам рӯй кардаган видео имрӯзаро ба қизиқ то охирча тамошо кунем. Боварӣ дорам ки нархи навои хонаҳои имрӯза шумода маъқул мешавад. Агар ягон кас реклама дошта бошад замин, хона, квартира ягон чиз дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки дар номерои WhatsApp бинависен, ман рекламаш мекунам. Мисли ҳар вақта адона лайкира бижихен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Раҳмат мегӯм барои дастгиритон. Мерим акуз дӯста. пеши навора сар кардани як компания беҳтаринаш мо дар тавсия метиҳем грузоперевоз ки ай Москва ва Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территорияда бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Ёвон, Душанбе, Ваҳдат, Хуҷанд, Иста, Равшан, Айнӣ ва дигар шаҳрноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонад. Доставка дорам бардори азиз, қичон мераванд бора айдистон мегиранд территорияи Москвада. нархи навош бо маслиҳаташ мо фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания акай холназари Ёвонӣ ва Баҳром ай. бардори азиз якҳо ана як сол ду сол нест ки мисол дар кор бошанд, хеле шид я 10 сол 15 сол шида мекоранд. иншоалло ки бортона бурда ба Тоҷикистон соғ саломат мерасонад. 4 та рақамош кор мекунанд. номерош WhatsApp ам дора. бардори азиз занг зада боротона роҳӣ кунед. дӯстони аз як мегзарем ва 1 миллион имрӯза бачаяч ки дор навора сар мекуна майда мерем ака. бо диққат неки гӯш кунед. срочна замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, пеши Шанбе бозоршда. 8 сотиқ заминаи фундаментои хона чихеле ки дар видео десен рехтагия фундаменташ, ду мошин санги дигарам овардагиай, свет дора бардори азиз, овуш я 600 метр дур будай. хай бардори азиз чев хам бихариш овша миёри. ову 600 метр дур будай, не ки свет дора ҳозӣ мега. раи калон дарами пешай бардори азиз. ай сабаби ки срочни пулуш дар корай нархша 33 000 сомон мега. арзон мешава ё ба мошини Мерседес ё Старекс боша алиш мекна. номерои телефонаш ҳаст, занг зада ё 33 000 сомон бихарен ё мошини Мерседес ё Старекс қати алиш кунед. касе ки қирған хона харем бардори азиз анами эълона бо диққат ака гӯш кунед. хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, совхози Туркманистон, ферма, аэропорт гуфтагиай. бо як бор дига мегӯм. шаҳри Қурғонтепа, совхози Туркманистон, ферма, аэропорт. 7 сотиқ заминаи 4 дар хонаи аднаскарни кардагӣ. хонаҳо ремонтш миёна будай, овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза дора. анҷом хона ошхонаш тайёрай. баня, ҳоҷатхона, аловхонаш нопурай бардори азиз. нархиш 100 000 сомонӣ. ина подписчикои муҳтарам 100 000 сомон бардори азиз. касе харидор бошен занг бизанем, мегӯян ки номерои райканали Саудотиҷӣ гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. касе ки канали ма да подписатсия кардагием бардори азиз, як замини арзони дигара қабул кунед. замини десен бардори азиз қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, шашум насос, деҳаи Ҳилолӣ, лави раи калон да будай. 8 сотиқ замин зиёдтарай, 4 дар хона, кайлдор, кухни, баня, ҷои увалник, фундаментош рехтагия бардори азиз. обши ҳамаша фундаментош рехтагӣ, 8 сотиқа заминай. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош сертификат дора. як рез қим, як рез шебен бардори азиз доштай, 1000 дона сменблок ва як турбаи дигарам дора. мактабаш 700 метр дурай, масҷидаш 300 метр дурай. нархш бардори азизам 75 000 сомонӣ. ина бардори азиз, касе ки ай ноҳияи Хуросон мисол тарафи Уяли, Кӯйбеш мисол ҳами тарафҳоен, замини арзона ай даст натен. 8 сотиқ замин зиёдтарай, 4 дар хонара фундаментш рехтагӣ. хай хулоса бо занг зада маълумоти бештара мегирен. нархиш 75 000 сомон арзон мешава.
бардурои азизам, хаста набошед. мегзарем ба чорум эълони имрӯза. камази фурӯшии соли баромадаш 1987 солаи як сола ҳуҷҷат дора, 2 та аккумулятори нав доштай, 4 та баллони нав доштай ва 6 та баллони дига 70%. состоянии мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. суроға шаҳри Левакан, деҳаи Оғаза. нақш бардурои азизам 110 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. агар замин, хона, квартира дар шаҳри Бухтар ё шаҳри Левакандам боша, алиш мекна. ё ба мошини портер ё мошини майдарам боша, алиш мекадай. бардурои азиз, хай хулоса маълумот шабо дар бар экран навистагиам, занг зада маслиҳат кунед. сони азиз, бисёри бардурои ғарибон хоҳиш карданд ки хонаи арзон аз шаҳри Исор бимон. ина бардурои азиз, гӯш кунед хонара. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор, 6 сотиқ замине, 4 дар хона кардагӣ, ремонташ коробка будай. соҳиби хона гуфтагие ки сирош нафрӯхта мешавад, муомилат дора, алиш ҳам мешавад ба мошин. хонара гирдаш маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, гуфтагие ки фақат харидорои аниқ занг бизананд. беҳуда занг назанед. гуфтагие бардурои азиз, нархиш 150 000 сомон. касе харидор бошен, арзон мешидай. дӯстони азизоли дар ин видео квартирои арзон ҳам ҳастай. барои ҳамон то охирша тамошо кунем видеора. хонаи десен заминия қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Гилбоғ ишта будай. 8 сотиқ замин, 3 дар хона кардагӣ, хонаҳо ремонт дора мега. соҳиби хона маълумот додагие ки хонаи фурӯшӣ гирди атрофаш маҳкамай дар шаҳри Кӯлоб, ана тарафи Гилбоғ да будай. нархиш 120 000 сомон мега. касе харидор бошен, бардурои азиз, занг бизанен, бо арзон мекуна. бачаҳо, чавхия кофе талха биза ки ба фикрам хобот бурдесай. ин шӯхира барои подписчико кардам. бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исор, ана як хонага квартира дар 12 этаж қарор дорад, 41 квадратни метраи. дом новостройка квартира без ремонт, коробка. соҳиби квартира маълумот додагие ки хона дар сентри Исорай, дом бучидагиай, шкатур, ана фасад мондагиай мега. харидори аниқ нависа дар WhatsApp. касе хонахар боша мега, доми 12 этажа ва квартирарам дар 12 этаж қарор дорад, 41 квадратай, мешава ки духонагаш кунӣ. нархиш 125 000 сомон. арзон мешава намешава, навистагӣ нест. харидори аниқ занг бизанӣ. бардурои азизам, мегзарем ба як квартираи арзони дига. бисёр квартираи зур будай, бовар ки мада маъқул шид, пул мешид, ҳози худа мехаридамаш. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки пештар номаш Регар. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 46 квадратни метраи. дом бардурои азиз новостройка будай, квартира нав ремонт кардагӣ будай. соҳиби квартира маълумот додагие ки сирошная комнатаи фурӯшӣ дар 3 микрорайони шаҳри Турсунзода дар 4 этаж қарор дорад. ремонташ люксай. заходи и живи гуфтагиай, яъне ки бидро зиндагӣ ки. нархиш 185 000 сомон. арзон мешава намешава, навистагӣ нест. харидорои аниқ занг бизанен. зур будайда хулоса. подписчикои муҳтарам, касе ки мада подписатсия кардагиен, як рӯз пас видеои мара тамошо мекунен ва инам хеле квартира, замин, чизои арзон ҳами канал мехарен. ина гӯш кунен. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 20 квадратни метраи. квадратиш камтар будай. дом новостройка квартира ремонт доштай. соҳиби хона маълумот додагие ки квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Корвон, як хонага 2 этаж, ову свет ва канализатсия доштай. бардурои азиз, 20 квадратай. нархиш 140 000 сомон. касе харидор бошен, арзон мешава. пули урусӣ хати 968 000 рубл мешидай. бардурои азиз, илтимос беҳуда неки занг назанен. числаи видеора нигоҳ кунен, барвақттар боша ба занг бизанен. дер шидагӣ боша, занг назанен. уже квартирара фурӯхтагиай.
видеои пешнаро аҳамият додум. бисёри бардорон мегӯянд ки акай қирған квартираи арзон бисёртар бумон. Ина бардори азиз як квартираи арзони дига дар қирған. Бо диққат гӯш кунед. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки пештар номаш Қурғонтепа. як хонага квартира дар 1 метраш қарор дорад 35 квадратни метрай. соҳиби квартира маълумот додагие ки домои пешина квартира ремонт дора. Срошнияй дар 14 микрорайон қарор дорад, пеши Маликада. нарх 220 000 сомон. арзон мекунад. خریدارای انیق بردار عزیز زنگ زده کواردیر ارزان ای شهری بختار بخرین. دوستانی عزیز، با نواری خانه‌های فروشی امروزه است که جایی که کم از زمین‌های ارزان، خانه‌های ارزان و کواردیرهای ارزان روی کردن حرکت کردم. برای شما را نرخ نباشه گفتم، فکر میکنم که خیلی نرخ‌های زور بود. خیلی که معقول شید نشید برای دستگیری کردن کانال بچه اچکیدار امیت دونه لایک بپلا دریغ نداریم. برداری عزیز، امی کسی که کانال ما دا لایک و پادپیسات سر میجخه، مثال پادپیسات سر جخیدگین یا لایک میجخه، ویدیوی ماش مدا رفتن میگیره. برای ما حرکت کنین یا دونه لایک بپلا و کسی که مهمونین پادپیسات سکنین زنگوله چرا در بالاگیش مونین ویدیوی ماش مدا رفتن میگیره. و گپ بسیار نمیکنیم تا ویدیوهای آینده خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه. در کجای باشین همیشه سربلند و خانه آباد باشین. تا آخر ویدیو را اگر تماشا کرده باشین 5 زویزده را بنویسین. خیلی